Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хотият, бриллиантови мастери ширкати Атоми. Дӯстои азизи ман мегӯяд ки дар Атоми мушкиласт структура сохтан ё осон. Албатта осон. Дар дигар ширкатҳо офтобак гирд дошта як гала нур дора, ҳамаи ҳамёда одам регистратсия кардан дар кор. Дар ширкати Атоми хел нест. Дар ширкати Атоми ҳамагӣ ду линия, дасти рост ва дасти чап, дар таги ҳамаи одамо одам регистратсия мекунад. Ҳар нафар дар ин ширкат бояд дар 6 моҳ як бор дар 200 сомонӣ харид кунад ва 2 нафара дар зери худаш регистратсия кунад. Ҳамаи хел дӯстои азиз, командаи калон пайдо мешавад. Паси ҳам дар зери шумо регистратсия мешавад ва аз ҳисоби бонусҳо шумо маош мегиред. Маошҳои ширкати Атоми ба ҳама маълум аст, чунки компания корейска ва оликош беҳад баланд аст. Дар муддати кӯтоҳ духтаракҳо званиҳои баланда баромада маошҳои калон гирифтанд ва ногуфта намона ҳамаи бо масрафи кам, яъне ҳар моҳ харид намекунед. Барои ҳамкорӣ ба рақамҳои мо бинависед. Дӯстони азиз, ана хеле дар меҳмонӣ ҳамкор монем. Дӯстони азиз, иҷода мо гуфтем тамошо омадем қати ҳавасмо шаҳноза беҳад хушрӯ. Бисёре гуфтем канали шаҳноза кадома, вале ссилкаша мемонам нав видеора сар кардестай. Бисёре гуфтем видео скучне. Ҳам хела ярӯз скучне мешава, ярӯз интересне мешава. Барои ҳамин маҷбур накунед, худтона тамошо накунед, намехӯратон. Вале рӯзои нағз, видеои нағз ай пешай. Дӯстони азиз, мо омадем масҷид. Ҳама масҷиди калони хушрӯи ки ай кадом соли сохтагиан беҳад фасонай куда ҳама ҷо суратош аста. Ҳамҷо омадем як гала бо чизои тарихӣ дошта тамошо кардем, беҳад хушрӯ. Казан действительно хушрӯ будай на самом деле. Баъд вай гиди мо мега ки навҷада дегай кутунфи барои казан ном дора, мега ҳол мерем пеши дег. Мумкин аст сурат гирифтан? Имам читает проповедь, с этой кафедры он не читает проповедь, он только приветствует, поздравляет с праздником и потом спускается с кафедры и вместе со всеми молящимися, там внизу еще один микрофон, тоже в направлении в Мекке происходит вот как раз коллективная молитва. Пол устлан персидским ковром, тоже подарок в 2008 году, да. Ковер персидский, настоящий, да, подарок Исламской Республики Иран, тоже Республики Татарстан. То есть вот и, в общем-то, геометрический рисунок этого ковра тоже повторяет, ну, контуры индивидуального коврика на мазлык. То есть вот могут молящиеся на своем коврике молиться, могут молиться вот, как бы каждое свое индивидуальное место. Сейчас расскажу. Значит, там вот, где мужчина молится, в центре, там левее, тоже расположен такой столик, там, что любой верующий может обязательно почитать Коран.
духтарако бисёртар одамон дар бораи ҳамин ширкати атоми мада менависанд сари вақт ҷавоб наметӣ, хата гирифтӣ, маош гирифтӣ, дига моро писанд намекунӣ. Не духтаро, просто ма бо беғарз ай ҳами қати шумо гап задан бо корҳои документальне дорум. Мисол ҳамин корҳое ки дар офис мекунам барои ми фурсати паста яна бигем бекор бошам қати шумо гап занам нест. Агаре мара мефорад дар группаҳо гап задан, бисёр духтаро мегӯянд дар группаҳои мо обучения гузарон ана ма майли мекунам ҳамрӯз мебинӣ ки намешавад дер мебиём ё ки ҳами чихе бугум ай ҳами кори бисёр графики ма уже вайрон шуда. Ман соати 2 хол мерам, соати 8 бедор мешавам, ай хол сер намешавам. Инам хеле мехоҳам я ба танзим дорум ами графики кори ма, группаҳои кори ма ҳамаша список кунам. Ҳафтада мисол 5 та группаи основной да обучения гузаронам, ана бо обучениҳо да офис гузаронам. Хулоса як гала план дорум. Яке планода як гала кӯшиш кардан дар кор ҳамин кори любой кор да аввал то ёд мегирӣ ба танзим медрорӣ, хела вақт мерава. Ана барои ҳамин чихеле ки медонем ман нав мисол маош гирифтам. Пеш ман маош ки намегирифтам, мада воқа интересный набуд. Ана ҳозир ма ҳама тарафа кӯшиш кардистам ки дар ин кор ҳама нозукиёша биомӯзам. Одамое ки видеои маро уже чанд сол тамошо мекунед, 17, 18, 21, 22, 24, 8 сол тамошо мекунед, раҳмат шумо да, барои ки шумо да фарқ надора видео безебай хушрӯбай обязательно пропускать намекунед. Ман беҳад миннат дорум, лекин ман намехоҳам ҳамин личный блог ма партом влогома видео мекунам. Насиб оста оста ба бода иҷа ремонто рафтистиян духтаро уже ман шумо да видеои Россия роз парт рафтистам, ки уже чанд моҳ шуд ма дар Тоҷикистонам. июн июл ина август қариб 2 моҳ шуд ма дар Тоҷикистонам. Ремонт рафтиста ҳам дар секция, ҳам дар ҳавлӣ. Баъд ман дар ҳамин самти ҳамин кори сетевой маркетинг навкорум як гала мушкилиҳо мисол ай пеш омадаистиян, документатсия, ҳамаи ҳамира ман оста оста кардистам. Ба ҳамин хотир ютуб да кам аҳамият додум да. Мисол не ки бо иҷа ҳастае ки ман бояд рекламора кунам. Ана вайёрам уже без 4-18 я чиштагиам. Ҳар дафъа мегӯям тамом амирӯз сар мекунам, ҳар рӯз мекунам, мебинӣ бо кор. Хулоса кӯшиш мекунам ки ранги бештара видеоҳо шаванд, интересно шавад. Як гала шортс партфтан дар кор. Бо барои ҳамин видеоро нақс кардам, айфон харидам, айфон 15 Pro Max харидам. Гуфтанд 2 моҳ пас 16 мебароям. Ман гуфтам ҳеҷ гап не, баъд бо 16 мехарам. Хулоса дӯстони азиз, ҳама касоне ки маро тамошо мекунед беҳад миннат дорум. Раҳмат. Комментариҳои безеб менависагидам. Раҳмат, шумо вақти қиматонро барои ман расход мекунед ва боқӣ сарбаланду сиҳатманд бошед дӯстои азиз. То видеои оянда ва чӣ гуфтанем ҳаматонда барори кор, сиҳатмандӣ, саломатӣ. Хеле хушҳолам ки чӣ қадерам бром бо шумо ҳастед. Хайр, то видеои оянда.